салом ва дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони барномаҳои комментшо ки ман Неъмат Салимзода онҳоро пеш мебарам. дӯстон, мо пайваста дархосту пешниҳодҳои шуморо барои боз ҳам беҳтар кардани барномаи худ мегирем ва барои ин аз шумо ташаккур мегӯем. албатта мо низ кӯшиш мекунем то барномаамонро боз ба хостаи дили шумо гардонем ва тавре мебинед дар ҳар як барнома мо як навгониеро ворид мекунем. ҳоло нашри 20-уми барномае ҳаст ки лоиҳаи он аз сифр омода шудааст. зиёде аз мухлисон оид ба даъвати меҳмонон аз мо мепурсанд. бале, ин чиз дар нақшаҳои мо ҳаст ва мо ҳоло студияи махсуси барномаи худро омода карда истодаем то меҳмононро ҳам даъват намуда бо саволу ҷавобҳои ҷаззоб ва намакин барномаи худро боз ҳам ҷолиб гардонем. аммо биед ба ин гуна фарманд якбора нагузашта зина ба зина ин корро иҷро менамоем. барои ҳамин дар қадами аввал мебояд ки дар барномаи худ ба ғайр аз хабарҳои шоу-бизнес ҳамчунин тавсияҳо ва чеҳракушоиҳоро пешкашии шумо гардонем. ба ҳамин хотир имрӯз мо мехоҳем барномаро бо чеҳракушоии як нафаре оғоз намоем ки қариб ҳар яки мо онро дар кӯчаҳои шаҳр дидаем ва барои санъаташ ӯро рӯҳбаланд кардаем ё умуман ба вай нигоҳ накарда ҳушамон бо телефон банд аз наздаш гузаштаем. лекин аз ин гуна корҳо ӯ наранҷидааст, зеро сурудхонӣ барояш лаззат мебахшад. бале, мо имрӯз дар бораи нафаре нақл мекунем ки дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд бо аккордеон сурудхонӣ мекунад ва сурудҳои шодравон Аҳмад Зоҳирро бештар замзама намуда диққати атрофиёнро ба худ ҷалб мекунад. маъмур Ҳукмонови 57-сола ба ин васила зиндагиашро пеш мебарад. ӯ маҳорату садои хуб ва ҳатто маълумот ҳам дорад, аммо зиндагӣ маҷбураш кардааст то ин ҳунарро на дар саҳна, балки дар кӯчаҳои шаҳр пешкашии мардум созад. инак наздики 50 сол аст ки дар олами мусиқӣ мувофиқи табъи худ зиндагӣ мекунад. ӯ ҳоло ба туфайли сурудхониҳо зиндагиашро пеш мебарад ва ба гуфтаи худаш деги сиёҳи зиндагиро меҷӯшонад. Ҳукмонов чанд вақт дар мактаби рақами 12 микрорайони 8-уми шаҳри Хуҷанд дар мактаби 30 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз фанни мусиқӣ дарс медод. ҳоло дар кӯдакистони рақами 2 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ба ҳайси муаллими фанни суруд ва мусиқӣ кор мекунад, вале аз он дида дар кӯчаҳо даромади бештар ва хубтар меёбад. барои ҳамин баъди соати корӣ ва рӯзҳои истироҳатӣ бо аккордеони худ ба ҷойҳои сейродами шаҳр мешитобад то суруд бихонад. соҳиби 6 фарзанд ҳастам. ҳамсарам бемории гурда дорад ва ҳар моҳ бояд табобат гирад. тамоми маблағи ёфтаамро барои табобати ӯ ва қарзҳо сарф мекунам. дар як моҳ 2 бор аз Хуҷанд ба Диваштич меравам. дар ин муддат фарзандонам аз дуконҳои деҳа маҳсулотҳои ғизоиро ба насия мегиранд ва ман маҷбурам баробари ба деҳа расидан қарзҳоро пардозам. ӯро ба тӯи маъракаҳо низ даъват мекарданд, вале ин як замоне буд, ҳоло чунин нест. бори охир хато накунам 7-8 сол пеш ба маросими тӯёна рафта будам. ман ҳамагӣ як суруди шодравон Аҳмад Зоир худо бувад ёреро сароида 50 сомонӣ гирифтам. ҳоло дар як рӯз 30-40 сомонӣ маблағ ба даст меорам ва аз ин ҳисоб рӯзам гӯё мегузарад. агар дар иҷорашинам рӯзам ба пардохти иҷорапулӣ намерасад. аз ин рӯ дар чойхонаҳо шабро рӯз мекунам. Ҳукмонов ҳамеша сурудҳои Аҳмад Зоҳир, Зафар Нозим, Ҷурабек Муродов ва Афзалшоҳ Шодиевро нисбат ба сурудҳои дигари ҳофизони классикӣ ва эстрадӣ бештар меписандад ва замзама менамояд. мешавад баъзан сурудҳоро дархост мекунанд ва баъди қироати такрор ба такрор як сомонӣ ҳам напардохта мардум аз пешаш мераванд. вале маъмур Ҳукмонов аз ин нороҳат намешавад, зеро бо сурудани сурудҳои Аҳмад Зоҳир пеш аз ҳама худаш ҳаловат мебарад. сурудҳои Аҳмад Зоир деги сиёҳамро меҷӯшонад. имрӯз бештари мардум на номам, балки касбамро ном мегиранду мегӯянд марде ки сурудҳои Аҳмад Зоҳирро мехонад. дӯстон, як замоне ман ба яке аз радиоҳои пойтахт лоиҳаи барномаеро пешниҳод кардам. сармуҳаррири вақти он ки Субҳон Ҷалилов буд ба ман гуфт ки ин лоиҳаи телевизионӣ хуб мешавад, лекин чаро ту ба телевизион пешниҳод накардӣ? ман ҳам гуфтам ки симои телевизионӣ надорам. дар ҷавоб ӯ пеши ман савол гузошт ки чӣ, ту фикр мекунӣ ҳамаи он нафароне ки дар телевизион баромад мекунанд симои телевизионӣ доранд? инаш майли, фикр мекунам шумо ҳам дар бораи он медонед
медонед ки сароянда Зулайхо Маҳмадшоева шогирди Манижа Давлатова мебошад. Бону Зулайхо овози зебо дошт, аммо ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд мегӯянд. Инҷо гап сари он аст ки аз рӯи анъана сарояндагон пайваста бо мухлисонашон дар сторисҳои худ пешниҳод мекунанд ки барояшон савол диҳанд ва дар ҳамин гуна ҳолат нафаре ба худи Зулайхо Маҳмадшоева савол кардааст ки шумо метавонед мисли Манижа мухлисеро сароянда созед. дар ҷавоб Маҳмадшоева гуфтааст ки ҳар як инсон фақат худаш метавонад ки заҳмат бикашад ва худашро бисозад. дар идома гуфтааст ки ҳамчунин садову пул лозим мешавад. бале, ман 100% ба ин андешаҳои китоби Зулайхо розӣ ҳастам, аммо боз дилам ором нест, чун кунун замона дигар шудаасту сурудхонӣ дигар гаштааст. ҳоло қариб на симо кор меояду на садо. худо дасти коргардонҳои овоз дард накунад ки аз ҳеҷ чиз як суруде омода мекунанд, варна баъзе аз сурудҳои мо не матни дуруст доранду не садои дилнавоз. шояд шумо ҳам мисли ман кӯдаки баҳонаҷӯеро доред, яъне чун коре барояш писанд наомад, зуд ягон баҳонаро пеш меорад. далели воқеӣ вақти хоб 10 бор об мепурсад. оё медонед ки яке аз ҳамин гуна кӯдакон дар Хитой калон шуда ба кор рафтааст? ширкат ҳисоб кардааст ки ин нафар дар як рӯз 6 соати кори худро бо рафтан ба ҳоҷатхона мегузаронидааст ва ҳатто як маротиба расо 5 соат аз ҳоҷатхона ба берун набаромадааст. роҳбари ширкат ин коргаро аз кор ронд. чизи ҷолиби дигар ин аст ки барои чунин баҳонаҷӯиҳо баъзе аз ширкатҳо туалети корхонаи худро барои кормандон пулакӣ карданд ё мавҷи интернетро дар ин ҷойҳо куштаанд, то коргарон ба ҳар баҳона дар ҳоҷатхона зиёд нашинанд. арнолд шварценеггер қаҳрамони асосии филми терминатор мехоҳад президенти амрико шавад. вай ҳатто гуфтааст ки ӯ аллакай медонад ки чӣ тавр дар ин интихобот бояд пирӯз шавад. инро бояд гуфт ки арнолд танҳо ҳунарманд нест, ӯ дар самти сиёсат ҳам кор кардааст. терминатор 38-мин губернатори Калифорния буд. бо эҳтимоли зиёд дар соли 2024 дар амрико интихоботи президентӣ доир мегардад. лекин ман 100% кафолат медиҳам ки арнолд шварценеггер президент намешавад. барои чӣ арнолд аз ҳаққи интихоб шудан дар интихоботи президентии амрико ҳақ надорад? шумо дар саҳифаҳои мо фикри худро бинависед, он ҷо мо ҷавобашро хоҳем гуфт. азизон, ҳарчанд ман муаллими рақсу суруд нестам, аммо эҳсос мекунам ки рақс ҳам фалсафаи худро дорад ва рақс ҳам забон дорад, чун ҳар як ҳаракати мавзуну имову ишораи он ба мо чизеро мегӯяд. аммо дар миёни мо ҳастанд нафароне ки рақсро танҳо дар бардоштани дастон ё ҷунбондани баробари сару дасту пою бадани худ медонанд. чунин рақсҳои бесаранҷомро мо аксар вақт дар тӯю маъракаҳо мебинем, хосатан аз тарафи ошноҳои домод. вале биёед бароятон дар бораи раққосае гуфта гузарем ки бидуни дастон ҳам тавонистааст лаззати рақсиданро ба мо нишон диҳад. ин бону аз Бразилия Виктория Буэно мебошад. вақте ки бори аввал Викторияи 5-соларо ба синфи балет бурданд, модараш хавотир буд ки аз уҳдаи ин намуди санъат баромада наметавонад ва дилгир мешаваду аз ҳамсинфонаш қафо мемонад. баръакси ин ҳама интизориҳо, духтарак ба шарофатӣ, иродаи қавӣ имрӯзҳо тавонистааст бо балетҳои худ чӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва чӣ дар саҳнаҳои бузурги ҷаҳонӣ ҳунару маҳорати худро нишон диҳад. агар ман дар саҳифаи инстаграми худ ягон аксу навор мегузорам, аз лайку коммент зиёд дигар чизеро интизор нестам. аммо бояд донест ки ҳоло ҳамин саҳифаҳо барои баъзе аз нафарон воситаи даромади хуб қарор гирифтаанд. масалан, Меган Маркл, ҳамсари шоҳзодаи Британия Гарри, барои як пост дар шабакаҳои иҷтимоӣ 200 000 фунт мегирад, лекин агар бо бренди франсузӣ Dior шартнома бубандад. дар ҳолати ин кор рух додан, Меган мисли Ҷонни Депп, Рианна ва Ҷеннифер Лоуренс ҳамчун чеҳраҳои ин бренд маҳсуб меёбанд. ҳамчунин метавон гуфт ки бо ин кор Меган Маркл рақиби Ким Кардашьяни амрикоӣ ки бо бренди Dolce Gabbana ҳамкорӣ дорад ба ҳисоб меравад. ин рақамро ҳам бояд бидонед ки Кардашьян барои дар рӯзи хонадоршавӣ бо либоси ин ширкат баромаданаш $47 миллион аз ин бренд музд гирифтааст.
рости дар ютуб канали мо наворе мавҷуд аст ки аз рафти ҷанозаи сарояндаи марҳум Дамирбек Олимов қисса мекунад. То имрӯз ҳам наворро беш аз миллион нафар боздид карданд ва аз тарафи корбарон дар зери он шарҳҳои зиёдеро пайдо кардан мумкин аст ва аксарашон бо он хулоса мешаванд ки мардум аз марги Дамирбек Олимов андӯҳгин ҳастанд. албатта зиндау ҷовид монд, ҳар ки наку ном зист каз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. То имрӯз аз сурудҳои мондагори ин сароянда ҳамкорону мухлисон васеъ истифода мекунанд. масалан ҳамин чанд рӯз пеш мо дар саҳифаи инстаграми Қутбиддин Раҷабзода мушоҳида кардем ки ӯ чӣ гуна суруди ношиноси Дамирбек Олимро бозхонӣ мекунад. агар рӯзе маро дар гӯшае дидӣ, садоямро зи дуриҳо ту бишнидӣ, ба мисли ношиносерам бидуни пурсупосерам. дар ин рӯзҳо ҳамчунин дар сторисҳои Ҷаҳонгир Зарипов ҳам чунин суруд бо садои гитара чарх мезанад. агар рӯзе маро дар гӯшае дидӣ, садоямро зи дуриҳо ту бишнидӣ, ба мисли ношиносерам бидуни пурсупосерам. ин ҳама далели ҳамон мисраҳои болост. шояд маҳз хислату корҳои накуву мондагори Дамирбек Олимов буд ки то имрӯз бо гирифтани номаш боварӣ кас намешавад ки мо аллакай ӯро аз даст додаем. дӯстон, вале шумо агар рӯзе моро дар гӯшае дидед, пас мисли ошно дар назамон бошеду пурсупос кунед ки ҳанӯз ҳам зиндаем. шукри буданҳо кунеду ба қадри ҳамдигар бирасед, то фардо пушаймон нагардед. мо бошад барномаи имрӯзаи худро ҷамъбаст мекунем ва бовар дорем ки то барномаҳои дигар ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед ва дар ҳафтаи дигар дида ба дидор мерасад. рӯзҳои истироҳатро хуб гузаронед ва ҳамаи шуморо дар рӯзҳои ид мо дар хона интизорем. суроғаи хона дар кор, меравед рост, баъди рост мост, баъди мост пост, баъди пост боз рост ва ҳамин тавр мерасед ба хонаи мо шуморо интизорем. хайр.